Привет! Отправляйте деньги своим родным и близким из России в Таджикистан вместе с Тинькофф и Душанбе Сити без комиссии. Гӯмми, нагӯмми. Гӯмми? Намегӯ. Чихе намегӯ? Мефаҳмам? Мефаҳмам? Ҳа, мефаҳмам. Чихе мефаҳмам? Мекунем. Мегӯ. Наметасам. Алло. Алё, дадаш. А, занак. Шумо? Дурустми шумо? Нағз, тинҷиме? Ман айко шумоя сахт нағз мебинам. Ҳамаха сахт нағз мебинам, ки худам баъзе ҳайрон мешавам. Ҳамаха одама сахт нағз дида мешавад мегуфта. Ҳами шумо боин ҳаётанда одам нест. А ҳама мардаки нағз ман буфромдаги. Кадом савоби нағзам бо худо ман ба шумои тӯҳфа кардагӣ? Ҳа, ту морча бо мошина занондими, ман ту дига рул ба нашин нагуфта будам. Ту фақат ман усто медавами, ди корам нест, мана корам монда, ман ба устои мошин мерам. Хайрат, а телефон даст намебирода. Шуд, якум этапа гузаштем. Акун дуюмаш ягон авқоти нағз медигишона када мемонам. Сони мошиншона задагима мебахшам. Дорухонаи Ёсин М хоҳони саломатии шумо.